Ассалому алайкум, бародарои ҷон, акои ҷон, додарои ҷон, ҳама каса созен, хубен. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон боша. Соғ саломат омадаем ба ғарибӣ, соғ саломат барем. Худованд курс баланд шава, аст паст нашава. Мо ба ҳамаи мақсадҳомон бирасем. муҳтоҷи ҳар як номардотон накунад. бародарои ҷон, ярдонари лайк амечахему подписаться мекунем дар канали мо. Чихеле ки мебинем курс дар ҳама банкҳо ҳар хеле не ки бародарои ҷон ин хеле нест. Курс 1000 рубл 145 сомону 50 дирам дар банки Спитамин. Дар банки Эсхатарам ҳамин хел бародарои ҷон. Бо ҳастаи дигар банкҳо шуда бародарои ҷон 1000 рубл 144 сомона. чихеле ки гуфтам бародарои ҷон, лайк подписатсияро фаромӯш намекунем. Худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо.